мақомоти чин гирифтори вабо шудани боз як нафарро дар вилояти мухтори Муғулистони дохилӣ, ки ҳаммарз бо Русия ва Ҷумҳурии Муғулистон аст, тасдиқ карданд. ҳафтаи гузашта ду ҳолати гирифторӣ ба вабо дар Ҷумҳурии Муғулистон ҳам сабт шудааст. дар чин феълан аз як бемор хабар дода мешавад, ки сокини шаҳри Байоннур буда, ҳоло ба иттилои расонаҳои чинӣ дар бемористон аст. вазъи ӯ мӯътадил унвон мешавад. хабари вабо сабаб шуд, ки шикори ҷонварони ваҳшӣ ва хӯрдани онҳо дар саросари Муғулистони дохилӣ манъ гашт. хуруҷи вабо дар ин кишвар аз ҳафтаи гузашта сар шудааст. вазорати тандурустии он рӯзи 30 июн аз як бемории шубҳанок дар ғарби кишвар хабар дод. ба гуфтаи пизишкон, ду бародар аз ноҳияи Ховд, 30 километрии ҷумҳурии Олтои Русия, гӯшти суғури ваҳшӣ истеъмол карда, яке аз онҳо дар ҳолати вазнин ва дигари нисбатан сабук бистарӣ шуданд. ҳамаи наздикони ин ду бемор аз дигарон ҷудо карда шуда, дар тамоми ноҳия карантин ҷорӣ гашт. мақомоти маҳаллӣ шикори суғурро манъ карда, дастур доданд, ки дар сурати пайдо шудани ин ҷонвар аз ҳудуди шаҳр ронда шавад. рӯзи 6 июл аз ноҳияи Байоннур, ки ҳамарз бо Русия аст, аз як мавриди эҳтимолии гирифторӣ ба вабои суғур хабар доданд. навраси 15-сола пас аз он ки суғур сагашро газид, бо табларзаи шадид дар беморхона бистарӣ карда шуд. ба иттилои намояндагони вазорати тандурустии Муғулистон, вабое ки дар ноҳияи Ховд мушоҳида шуда, ба шуш таъсир кардааст, ба бемории коронавирус сахт монанд аст. вале намояндагони Созмони ҷаҳонии тандурустӣ дар Улан-Батор, пойтахти Муғулистон, дар суҳбат бо BBC гуфтааст, муғулҳо гӯшти хом ва гурдаи суғурро чун як василаи табобат ва тандурустӣ истифода мебаранд. бинобар ин бо вуҷуди манъ шудани хӯрдани суғур дар Муғулистон, шикори он идома дорад. вабои бубонӣ бемориест, ки зери пӯсти бемор ба далели илтиҳоби гиреҳҳои лимфавӣ варамҳо пайдо мешаванд. илтиҳоби гиреҳҳои лимфа боиси якбора то ба 40 дараҷа расидани ҳарорати бадан ва табларзаи шадиду заҳролудшавӣ мегардад. яке аз паёмадҳояш вабои шуш аст, ки ба пневмония ё илтиҳоби шуш монандӣ дорад. айнан мисли беморие, ки дар Ховда мушоҳида шудааст. ин навъи вабо бо роҳи нафас ва ҳаво ҳам мегузарад.